ҳасан ҷумаев барои эҷоди нахустин асари инфиродии кандакорӣ 7 сол талош ва мубориза кард аз соли 1977 то соли 1984. он замон дар шӯрои бадеи наққошон рӯзтаборон афзалият доштанд ва ба ӯ ба сифати як ҷавони маҳаллӣ иҷозаи интихоби асари кандакорӣ, эҷод ва пешбарӣ ба ин шӯроро намедоданд. пас аз интизориҳои тӯлонӣ ниҳоят тасмим гирифт ки бе иҷозаи шӯрои бадеӣ асаре эҷод кунад, муборизаҳои худро дар муҳтавои он ба тамсил биёфарад. дар эҷоди он асар як сол заҳмат кашид ва онро қонуни зиндагӣ дар талоши ҳаёт номид. ин асар бисёрам вақти зиёда талаб кард ки ман асара офарам. ман аввал материал ҷамъ кардам, аввал номша дар инҷа ёфтам. пас аз он паррандаҳо даррандаҳо чанд қадаре ки буд инҳоро ёфтам. баъд омад баъд композитсияро пайдо кардам. омад ки ин асар дар тӯли як сол тавлид шуд ва ин соли 84 сол буд. баъдан ин асари нахустини Усто Ҳасанро вазорати фарҳанги Тоҷикистон бо қимати 1000 рубли замони шӯравӣ харид ва ӯ як соли дигар заҳмат кашид ва нусхаи он асарро дубора офарид ва ба хотири заҳмати муваффақонааш назди худ гузошт. ин ягона асари Усто Ҳасан аст ки ду нусха эҷод шудааст. дар тӯли 25 соли баъдӣ бештар аз 100 асари кандакорӣ эҷод кард ва он ҳама аз як нусхаи асл иборат буданд. ин нави коре ки шумо дида истодед, ин кундал аст. ин тамоман дигар хел техникаи созиш дорад. яъне ҳамин чизое ки дар инҷо шумо дида истодед бо симент ва ширешкатӣ омехта карда баъд ҳаминҷо мерезем. ҳамин каме дида истодааст ки баланд аст нисбати рангҳо. муштариони асарҳои кандакории Усто Ҳасан дар ҳоли ҳозир хориҷиёнанд. уман дар даври ҳозир бисёртар асарҳое ки мо эҷод мекунем ҳамааш аз тарафи хориҷиҳо харидор мешавад. масалан як асаре ки шумо агар як сол эҷод кунед тақрибан чанд пул харидорӣ мекунед? ин ҳамин кори дида истоде чанд бор хориҷӣ омадан $1500 гуфтам, ман надодам. нархаш $2000 аст. ҳамун дар талоши ҳаёта $2000. вале ин асаре ки дар инҷо дидасе $1500 аст. устохонаи Усто Ҳасан зиёд бузург нест. шомили як утоқи васеъ аст, аммо дар ин устохона чанд нафар шогирдонро низ ҳамзамон ҳунари кандакорӣ меомӯзад. аз 6 нафар фарзанд яке пайрави падар шудааст ва кандакорӣ мекунад. ошхонаи Усто Ҳасан дар як гӯшаи утоқи кандакорӣ аст. ӯ фурсати таҳияи ғизоро низ пайдо мекунад. бо дӯстон ва шогирдон сари мизи ғизо нишаста истироҳат ва нон мехӯранд ва мегӯяд он ҷо ҳама суҳбат аз кор ва эҷод аст. баъзан мавзӯи асари ҷолиби кандакорӣ маҳз дар ҳамин гуна суҳбатҳо кашф мешавад.